Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имрӯз, яъне рӯзи 5 декабр дар Москва турнири калони ACI 197 баргузор мегардад, ки дар он якбора 4 ҷангвари тоҷик баромад мекунанд. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати шифофармо дар хизмати шумо. Инак турнири ACI 197 имрӯз дар шаҳри Москва баргузор мегардад, ки яке аз турнирҳои калонтарини сол мешавад. Дар ин турнир ҳамагӣ 14 муҳориба баргузор мегардад, ки 4 ҷангвари тоҷик баромад мекунанд. 3 ҷангвар дар карди пешакӣ ва 1 ҷангвари дигар дар карди асосӣ. Дар карди пешакӣ якум ҷангвари тоҷик Ҳафиз Сакибеков ба октагон мебарояд, ки рақиби ӯ Висенте Варгас хоҳад шуд. Муҳорибаи онҳо дар вазни ним сабук, яъне 66 кг баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи карди пешакӣ хоҳад шуд. Барои Ҳафиз ин муҳорибаи принсипӣ аст, чунки дар муҳорибаи гузашта ҳамватани Варгас Энрике Барзола Сакибековро шикаст дода буд ва акнун Ҳафиз қасд гирифтан мехоҳад. Баъди ин муҳориба сеюм муҳорибаи карди пешакӣ муҳориба дар вазни нимёна 77 кг мешавад, ки дар он варзигари тоҷик Искандар Мамадалиев бо варзигари бразилӣ Винисиус Круз вомехӯрад. Шаби гузашта дар муҳорибаи рӯбарӯ онҳо каме занозанӣ карданд ва муҳорибаи онҳо ваъда медиҳад, ки муҳорибаи шавқовар шавад. ҳаштум муҳорибаи карди пешакӣ дар вазни миёна 84 кг баргузор мегардад, ки дар он варзигари бебохти тоҷик Муборакшо Муборакшоев бо варзигари қазоқ Даврен Ермеков вомехӯрад. Даврен Ермеков ба мухлисони тоҷик шинос аст ва албатта ки ин муҳориба барои мухлисони тоҷик муҳорибаи принсипӣ мешавад. Акнун мегузарем ба карди асосӣ, ки дар карди асосӣ ин турнир танҳо як ҷангвари тоҷик Фаридун Одилов баромад мекунад, ки рақиби ӯ варзигари озарбойҷонӣ Элмар Гасанов хоҳад шуд. Ин муҳориба дар вазни ним вазнин 93 кг баргузор мегардад, ки муҳорибаи рейтингӣ ва довталабӣ мешавад ва ғолиби ин муҳориба бо ғолиби муҳорибаи Адлан Ибрагимов ва Муслим Магомедов барои камарбанд меҷангад, ки онҳо низ дар ин турнир дар муҳорибаи асосӣ меҷанганд. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, барои ҳамаи ҷангварони тоҷик муҳорибаҳои дар пеш истодаашон муҳорибаҳои муҳим ва принсипӣ аст, ки мо ба онҳо муваффақият орзумандем. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин бегоҳ, яъне бегоҳии 5 декабр баргузор мегардад ва аз соати 16:30 ба вақти Москва ва 18:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 20:10 ба вақти Москва ва 22:10 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Пахши мустақими ин турнирро дар сайфаи расмии ACI бепул тамошо карда метавонед. Карди асосиро бошад телеканали Матч ТВ низ нишон медиҳанд. Лекин агар роҳи аз ҳама осонашро хоҳед, пас ба телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ гузаред. Дар он ҷо мо ҳамаи ссилкаҳои даркории ин турнирро пешкаши шумо мекунем, ки шумо бе ягон мушкилӣ ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментария ҳамин навор ба ҳамаи варзигаронамон дастгирии худро нишон медиҳем. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.